ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. дӯстон, аллакай имшаб турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду топови ҷангори вазни ним сабук, легенда UFC Эдсон Барбоза ва ҷангори ҷавон ва бебоқ Лерон Мёрфи вомехӯранд. ҳамчунин имшаб яке аз бузургтарин муҳорибаҳо бо қоидаҳои бокс байни ду мужзани бебоқ ва чемпион Тайсон Фюри ва Александр Усик баргузор мегардад. чунин муҳорибаи калон дар бокс охирон маротиба солҳои 2000 баргузор гардида буд. аз ҳамин сабаб ғолиби ин муҳориба чемпиони 10-солаҳо мешавад. барои ҳамин дӯстон ба шумо тавсия медиҳем ки ин мусобиқаҳоро тамошо кунед. ссилкаи пахши мустақими муҳорибаи Эдсон Барбоза ва муҳорибаи Фюри зидди Усикро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ҳамчунин дарҳол баъди муҳорибаҳо мо муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки дар дилхоҳ вақт даромада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон теҷа дар описанияи ҳамин навор. чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Камаруддин Усман дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Леон Эдвардс ва Билол Муҳаммад мегузарад прогнози худро дод. билол ба ман писанд аст, лекин фикр мекунам ки Леон ғолиб мешавад. варзиш хеле тағйир ёфтааст ва ҷангуарон барои ба по бархестан сеткаро истифода мебаранд. ин аллакай гӯшти нест, чунки ту рақибро ба замин меафтонӣ, а ӯ бошад сеткаро истифода бурда ба по мехезад. ана Билол Муҳаммад бошад гӯштингири сатҳи баланд нест, ки Леонро дар маркази октагон ба замин афтонда идора кунад. ба ҳар ҳол ин муҳорибаи шавқовар аст, лекин азбаски Леон чемпион аст ва ба худ сахт боварӣ дорад, ман фикр мекунам ки ӯ ғолиб мешавад. агар ки ӯ хуб тамрин карда ба муҳориба барояд, пас аз октагон бо камарбанд меравад, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Леон Эдвардс ва Билол Муҳаммад рӯзи 28 июл дар турнири UFC 304 ба нақша гирифта шудааст. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев дар интервюи худ оиди Дастин Порие як эълон кард, ки бисёри мухлисони ӯ хавотир шуданд. Ислам чунин суханҳо гуфт: лақаби Дастин Порие бриллиант аст. ман бояд рӯзи 2 июн ба муҳориба баромада ин бриллиантро гирифта дар камарбанди худ монум, гуфтааст Махачев. ва баъди ин суханҳои Ислам баъзе мутахассисон ва мухлисон аҳамият доданд ки ин аллакай дуюм интервюи калони Махачев дар як ҳафта аст. ана Дастин бошад баръакс, ҳама вақти худро дар зал гузаронида истодааст ва танҳо якчанд акси тамринҳои худро нашр кардааст. дар як моҳи охир Дастин Порие танҳо як интервюи хурдакак додааст. бисёри ин мухлисон ва мутахассисон албатта ки ба ғалабаи Махачев боварӣ доранд, лекин мегӯянд ки ба назар чунин мерасад гӯё ки Ислам Дастинро ҷиддӣ қабул накарда истодааст ва ин чиз ӯро парешон карда метавонад. аба Дастин як хатогии Махачев басанда аст, як зарбаи дақиқ. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? оё Махачев Дастинро ҷиддӣ қабул карда истодааст ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.